Барои чия? Барои арақхӯрӣ. Баъд то чӣ хӯрдеста? Овака. Нафаҳмидем вақто. Ай бача. Маош мехӯрем лаба ака. Чӣ бахали? Чие? Добри ака, сокай. Ту ба фикрам ахе бакалчо хат бисёр хӯрдагӣ, арақ фарақ. Ака, ба худо қасам. Ай ҳо, э. Не, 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 не. Вообще? Хеле фикр накунен, авача, не. Эй, биё ака гумш ка ака. Не, ба худо не. Чӣ хеле гап закун, чӣ хеле чӣ покадаги ту? Э, чико ака? Эй, биё. Нозиму. А. Ай, хиди ки Душанбе, хона бобои Шаҳромак. Ин ҳами Муминобод омадагем. Қол нарафтем ба Муминободол восе даем охи. Восе даем хай бес гамона бизанем ака. Омадагем ресторани Дарё. Ози насиб боша раҳкӣ мекунем. Ба ҳамун хона бобои Шаҳромака мерем. Насиб боша давоми ҳами видеомона дар чӣ мебинем? Подавонӣ ва дигар усуноша. Ту подавонӣ кардӣ? Ова. Метавонӣ подавонӣ ра? Хай пага мебинам, мардум мебина пага. Тамом ака. Пага подавониша мебинем бародаро, агар ки натонист, сумай даст метам. Яке ҳам чизое ки хӯрдем ку гандаи бад ба маззаа. Братчикаи мара нишонте хобай братчикаи мара. Инам бародаро дара рафтем се соат намедонам ки чанд шава ина акай ма алан таксичи акамай мақсад 12 соат чӣ хоб кардагӣ нестай? 12 соат чӣ хоб кардагӣ нестай? Чӣ шафёра хобкинӣ намондастем фақат чақ-чақ. Неки ина юра бинен ҳама хобай мондай баъд чидай додари ман ганда ховай. Ама ховай наиҷа додари ман ганда ховай монда шидай. Ёсина бинен чӣ ховай детский время буд шидай да охи. Дар қичоқи акаш ховай. Нигоҳ кине бародаро, дастгирӣ кине. Ина бародаро, иншаалло восера дар омадаем ягон 40 минут пас дар клуб мешем. Бачаҳо ча дальше нигоҳ кунен, интересниш ай пеш ягон. Бачаҳо ёча, наконец-то клуби бостонӣ дар расидем. Шава шав нагуфта бовар кунем бародарон, ҳамамон ахе монда рехтагием, леки шуморо дидем дастгиритона, шава шав нагуфта, рӯза рӯз нагуфта хеле хестем ба клуб омадем. Иншаалло ки пага видеочаи гарани раждат кунен. Додари мо Шаҳромаки ховалингӣ нахали меравад чиста подавонӣ мекунам. Подавонӣ ку чақчақ чико мекунӣ? Хай ҳазор миннатдорем ҳамин подписчикои азиз. Хайна гуфти хитон кардем, гуфтем биен кулоб кулоб биё. Ин ахир ба ҳамин кулои бостонитон омадем. Дар чиво ғаму додем додарҷоно ки ховкуниш намондем. Нахали мехезонем ду минут пас намхали видео гап заку. Хай дигар пага саҳар мехезӣ чико? Пага саҳар мехезем насиб боша. Тарадид ба чӣ рафтан? Алайкум салом. Подавонӣ. Аввал ака клуби бостонӣ ба Муминобод ба Ховалӣ. Ҳама ҷо мерем ака. Ҳазор раҳмат акаҷон. Ҳазор раҳмат. Бачаҳоё ча ждат кунен видеочора. Ина бародаро ҳама ждат дорам она. Иншаалло ки иншаалло ки девонаш мекунем. Бием фақат дастгирӣ кунед, дастгиритон аётон набурад. Мо фақат дар шумо дастгириро мехоҳем. Лайк коммента фаромӯш лайк коммент. Короче бародаро ина расидем. Куҷо даромадаси оле? Гандаф гӯшдагем ба худо ака. Вай дунёи шушдаге. Ака шарма кард 200 доллар тиёк ки мурдам. Соати 5 саат подавония. 5 саат хеста метонӣ? Бибини. Ака Соат 4 Фаҳмидӣ? Чӣ гуфтани те? Ҳичи ака, хай омадем дар ҳақиқатан хонаи бобои Шаҳромак. Ту хиёлат ки мо шӯхӣ мекунем, айни мира мегардем? Ова ки дар ҳақиқатан рост буда, ина омадем. Хайна оилашуно хештаворшуна дидем, шинос шидем. Насиб боша саҳар чӣ мекунем? Подарам мегирем ба соатҳои чораи панҷай мерем. Тамом, не ки сум пум нестай ту да медонӣ? Чи ай? Сум пум нестай. Чӣ ба? Мо қатъи ака Шаҳром договор кардем. Ободу ҳавои қишлоқ дига, яъне ки Комментҳои намеро хондистем, кайф кардистем. Соата нигоҳ надорем, соата чанда? Соат 2:38, не ки мо инҷа комментариҳои шуморо хонда кайф кардистем, дастгириҳои шуморо дида. Бародаро, ба ҳамин тамом. Иншалло, пага ждать кунем, пага бо аида зур мешавем. Ин ҳамҷа омадем, я гуфтем, даст румона бишӯем, бием дар дар оҷа гап зеса будем, ки бием. И Шаҳромака хош буда, Шаҳромак, Шаҳром. Меҳмондорӣ беҳтарин. О, ҷогора бе, меҳмондорӣ беҳтарин. Ҳазор раҳмати калон бахдо, акай Шаҳром. Шафиёра таши. Меҳмондорӣ гарени бад. Ҳазор раҳмати калон барои амакӣ, барои ҳамаш меҳмондорӣ гарени. Бира бинем, охе латаши э. Хуш, Ҳаром, я брез шакл бишӯем. Ё ака. Ой, баса, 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 бия. Хол тагирифти, Шаҳром? Э, ай чувака, чишма ҷиқидим, ҳуй кан рӯз шида, мегам, хес подавонӣ бира. Тарадид ба подавонӣ ай. Ами оза даст рӯ мешием, чой поя мехӯрем, мерем, ака. Тиёқча та мегирим, а? Бародар. Як ханчои ба қувват ки биза, ки қувват бигири уҷа. Шакара бирез аввал, баъд чоя. Ина, бародаро, завтраки Шаҳромак дар пешай пода. Баъд ай пудаш гирашам, мерем чие. На, чоят брезни. Бачаё, ча саҳари деҳа гарем ибадай, хов нарафта хестем ба хотири ҳами Шаҳромак. Ҳозир чӯй подавониша метем, ростаки пода. На, Шаҳромак валинги набода, ҳаво подаози мерава. Ина, бародарҷоно, мо тарадид ба чие, подавонӣ. Ина тиёқмона гирифтем, обмона гирифтем, чиз сураи хонданимона. Тарадид ба пуда давоша дар боло мебинем. Ами су кардем. Сағирара тиёқ шайхиш да калоне. Рендерши. Он хиёлш ту подавонира наметонӣ, ами Шаҳромака? Ака. Ага, наметонӣ? Ака. Рафтем. Ва чӣ ба даво видео гуфтӣ, ки ман ҷабатра подавонам, гуфтӣ ку? Ман хеле ба худ шӯхӣ мекунам, одам. Яъне мехоҳи 100% надоштам, ки ӯ аниқ бигам. Як хати заб одами шӯхӣ карда, хати ховалингӣ. Ака. Давои деяра бинем, бародаро, гарени бадай. Ҳамат ба фикрам ёд кардаги биденам, хеле корову ҳам хеле рӯзои деҳара. Шаҳрома каби чӣ хеле айдин пода сир мекуна. Сағирати тарикни ҳамаш мегрезан. Тиёқчаша нигоҳ кун. Ина, бародарои азиз, ҳеҷ таре ки несте, ин подавонӣ барои ман ҳечи аст. Ман дар подавонӣ қина рафта аз ин радим. Баш. Зиёди зиёд чанд та бурдагӣ? Зиёди зиёд чанд та бурдагӣ? 10 та, 11 та будагиам. 10 та, 11 та. Чӣ хе ки шаш дона ӯ сетша ӯ сиройкаи сето яга шаш сиройкаи. Ман гова нафтесам. Мехоҳам чанд бор подавонӣ кардам. Охай, гова не, охи ту чӣ хел подавонӣ, фарқш чи чизера боша? Ита говои хиране. Ай, ту дан хира буда, я? Ади на намедонам. Баш. Баш. Да тао говои хиранака. Наметия. Баш, баш, баш. Чо кадай? Да чим купаша зад сеза. Кубри ова бите бихӯрам, ки вақто ай даса хок чанга нафас кашидан сезака. Биза хуча. Эмра намегирен сура? История мекунен тоқа тоқа. Ой, бас ман история чиқир мекунам, ака. Тара болои хар да сурат мегирем, менависем ки бо лонгӣ шай Шаҳром. Тамом ака, туғри мешава. Ина подар овард ҷои чарогоҳу. Диш нам ҷози оби хуч мезана, дамш мегира соя ғавста. Хати. Да бигардону подара сурафт. Сайра тоза подавонай. Бачаҳоё ча бефарагида мурдем. Не ки мо барои шумо ҳаракат мекунем ки то охирша бигирем. Инҷа Шаҳроман уна ҳаста. Байни говода наметова. Айн инҷа сир кардеса молора нигоҳ дора. Шаҳром, чӣ гуфтанӣ? Чӣ хе будай? Созай? Э, говот гире хохиш, бира ира бигӣ. Э, биё аку. Дурӯғ нагӯ. Айсари подавонӣ метарси, Шаҳром? Тури. Мегирам баъзеш вақт бохаса. Охи кичикак. Мегира агар Нагин ки 4-5 зонара бурдаста ина. Худо да дастша. Бачаҳоё ча ҳозир инам пеш Шаҳромак рафтесем. Шаҳромаки ховалингира гум кардем. Кофтесем ша. Ҳамон байни говода гум шид. Подавонӣ када. Ку бирем ку чӣ кор кардеста яму? Гово гово ҷиқидиянаш. Гоз бирем. Ки ҷода боша? Шаҳром! О Шаҳром! Чо кардеси бача? Хариб чӣ бигирад ҳақ? Саги сия? Кани говот, говота ки ҷо кардӣ? Ҷа ҷа нашава ки бои қадар омадагӣ мо бефоида шава. Ягонташ. Чо? Чо кадай? Чӣ кор кадай мегӯй? Мегӯм ки мо мардак шидем, омадем ака. Ина подавонира мегзарем. Ховалинг мера ака Шаҳром. Ака Шаҳром мардак шавад, агар пиш беста? Агар дага пиш набеста, чӣ гуфтанӣ? Роднои ма, ростишон кади Шаҳромаки Ховалингӣ гап хабар кардеста, не ки мо дар магазинем аз соати 8 то соати 11 мо дар хизмати шумоем. Мо шуморо интизорем, биёед. Ра гарде. Ки биёя телефон буги бира. Ту моли ми рӯзи душанбе якши гарде. Не, я телефон очам овардам. Ба худо қасам, бояд я айфон бигирам. Каде сена бача 100 доллар атам наметаве. Ва Сафар мама. Алло. И хати магам саё хати ягона. Исагин. Ай. Чӣ хели? Чирата? Ҳамун охи. Да прямо бем ку хати ака шарма. Зане гап каду. Нами. Мара даша хоҳар ё чад мара. Хоҳар ё чад мара гуфтиям. Ҳар визиф ака шаҳрома қабул кун. Хайра. Ира даша шаҳром ки буги и визифиш чи нест. Ина го мол дад дисмай. Ака шаҳрома и визиф наши. Ягон та визифи вазмитар бите. И ганда осона ака. Нашидан? Маъқул нашид. Ами гӯспанд, ами гов қадис. Бугардин чи бугди чизи. Ашкай мурдаги ака. Я ду моҳ будан ё ки ё чашм. Ура чӣ хеле тарбия додаги ака ки мақсад Хона бурам, мегуфти хона мерафт. Ё ҳамун чӣ шумо? Ҳа? Ҳамун хел буд. Май аввал ҳам хел будам. Вале ҳамиша мешавад. Ям оста хчон мешаванд ака ё ки ёд чон мети ака. Ёд мекунам, ба кӯи чиз қад. Рекс ма, Рекс Ай, дастате. чашм мешава, Рекс, Рекс дастате. Биё. Не хеле мекунӣ. Кубес намегира. Куба мара сапала. О, ана нахе, о. Э, сапала мара. Буши. Буши. Сапала мара бугу. Мегаза. Эй, намегаза, намегаза. Мефурашиди бозӣ. Халиш. Ку? Сапал ша буги ку. Аввал даст ша, ду се бор биги, ду се бор даст ша биги, салом бугу, даст ша биги, салом бугу, даст ша биги, ва ёд мегира. Салом. Салом. Ай, да, да, да. Гумшо. Гумшо. Ира бисар. Биё, Рекс ма, Рекс дастат. Ина бародаро бо нагем ки Шаҳром се дона гов овардай чарондестай, подавон нестай. Я говмолушам ман чаридестай Шаҳром. Ола бака. Чо кардестай даиҷа? Ҳеҷ ака таин се ғавса дамаш гирифтестем. Ини визиф яка Шаҳрома қабул кардем, говмола чарондаистем ака. Дай тай соя ғавс шитаю? Хай чаридестам, баъд бо боло мебаремшон. Ин видео дар ака Шаҳрома рӯй ки ака Шаҳрома ин визиф нашид. Интерес нест ака. Ганда осон. Я визифи қимтар бите ака, баъд хай мумкин натизе бишем. Ба ин визифи подавонити чи намеша ака, дими говмо сир када гаштем. Баш! Баш, баш. Вай! Хвари чақад мара, э, баш. Инам говмо сир када гаштем ака. Бачаҳои оча, инамҷа очаи додармон занг задесай ки биен ждатон дорум, биен ждатон дорум. Бояд Ховалинг бирем бародаро, ҳози аввал мерем бачаи Шаҳромака мегирем иншаалло. Ягон гап хабар мекунем хати ӯ, баъд мерем мошина заряд мемонему иншаалло ки ҳаракат ба сӯи Ховалинг ки очаш занг зесай, занг зесай ки биёен ждатон дорум, биёен ждатон дорум. Аиҷа мо бояд Ховалинг бирем, ай Ховалинг бо Душанбе бирем. Ба хотири инамиқа подавонира инами обеда ҷамъбаст мекунем бародаро. Бо дальше киномона ждать кунем. Киномона давом метаҳем, тамошо кунем бародаро, дастгирӣ кунед. Кинои мо давом дорад. Ждать кунем, дастгириятон набарорен. Дӯстон медорум бачаҳои оча. Оча хонаи бобои Шаҳромак омадагем. Камкам гуфтем ки нишонтон битем, интерес мешавад. Инҷа инҷа хонаи бобои Шаҳромака. Инами ҳавзда Шаҳромак худаш овозӣ кардагия гудакижда. Ҷад дар ини заминиш калонай. Мақсад ки агар интересный боша гуфтем ки барои шуморо тамошо кунем. Ина бой хеле чӣ меган инаи ҳайвонора гуфти гапо. Гарани бадай ина ҷошон гарани бад боду ҳавои тоза дорад. Вай, ина гов. Оғир. Ина бачаҳои ча. Салом алейкум бародаро. Аммо кекое ки оварда будем, ду бародаро дар байни 17 минут бучиданд. Аммо одамо клуб хеле даруншон ҷоном омадан ҳамаша бурдан, гап надорам мардуми клуб дамо. Яндай баъд шустрияк бияна. Ҳай ина бародаро казоме агар просто диданӣ бихоҳем, биёи марамат. Дар инҷа шистагӣ мода. Бачаҳои оча, мо шумо дар як сюрпризча дорем. Гарени баъд сюрпризчаи зурай. Ёсинҷон бира бирор ку сюрпризчара бина. Биё додараки ма, биё буфурӯ. Мусафир. Биё. Опа, ина бародарои ма гайсакчаи навтона бихапен. Вот. Сюрпризчаи гарени баъд. Салом алейкум. Салом алейкум. Камерара нигоҳ кун. Ки ту? Бача Шаромак Америка. Бачаи Шаҳромак Америка. Овам. Чӣ кор мекунем озӣ? Аз игрушка мехарем. Игрушка мехарем. Ова. Бачаҳо ёча, ози ёвар медроем, чизе ки маъқул шай, мегиремош. Давай. Вот это? Какой машинки? Синенькую. Синенькую. Давай заберем. Давай. Человек-паук. Вот, Человек-паук. Суперконти. И чо, номаш чия ира? Ба русӣ, ба тоҷикӣ. Вафли? Такое? Да. Ма. Какой йогурт? Ну, Тоҷикӣ, тоҷикӣ. Мама. Чӣ хеле мехӯрӣ? Им. Ё Сосиски в тесте. Кукуруз, какой кукуруз? Какой? Бигӣ. Э, Бигӣ. Бигӣ. Так. Да. Бутеш. Давай. Бо чӣ? Баша. Ина бародаро, харида тамом кардем, пеши каса мерем. Бародарои намо, харида кардем, буд кардем, мерем ай паси дига коро мешем. Шамил, додарҷон, ту розӣ? Ова, Малкунсит. Охи, ман дилам мебурам. Папа, я тебя люблю. Бью, бью, я купил вот такую цепку. Бародаро, ждатон дорем дар инами чӣ меганаш, ориёӣ, ориё ждатон дорем. Биёем, бародаро, касе успеть мекунад, чор касе аввалда кепачаи бед гайс метем. Чӣ мегӯй, бо ку тоҷикӣ гап зад. Она мне тоже дадит. Бугӯ ки Шаҳромак, ман тура гарани сақ дӯст медорам, бугӯ. Шаромак, на этого горение душмедом. Биёем, бародаро, ждатон дорем. Бародаро, рай Ховалинг даин. Ховалингиё встречать кунен, овардастем подавони ховалингитона. Ба пеш, ховалингиё, ба пеш! Бародарои азиз, ина диёри хушманзари Ховалинга медроем, бародаро, ховалингиё. Ховалингиё.